Чу гул андар чаман ман худ намоиро надонистам. Чу булбул шӯру афғону риёиро надонистам. Ба пои шӯлаи шамъи муҳаббат ҳамчу парвона шудам хокистару қалб ошноиро надонистам, надонистам. Агар чанде ки дар олам надидам ошно рӯй, вафо кардам ба ҳар кас бевафоиро надонистам. Ба гардун ҳамчу маҷнун содалавҳ афтодам ёрӣ, ба ҳар ёре ки дил бастам ҷудоиро надонистам. Чу гул андар чаман ман худ намоиро надонистам. Чу булбул шӯру афғону риёҳиро надонистам, надонистам, надонистам. Дӯстони азиз, дуруди гарми моро бипазиред. Барномаи «Фазо» аст ва мо омадем, ки боз ҳам бо шумо як иртиботи хуш барпо кунем. Тариқи барномаи «Фазо» боз ҳам фазои хонадони шуморо, фазои зиндагии шуморо рангин созем. Дӯстони азиз, дар меҳмонии барномаи мо ҳастанд ҳунармандон аз ансамбли давлатии Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо як навозиши ширин, бо як таронаи дилнишин барномаро оғоз бахшиданд, ва ҳунарманди ҷавон, ҳунарманде, ки воқеан ҳам садои ҷаззоб дорад, Дамдоров Ҳаким аст. Ин лаҳза меҳмони барномаи «Фазо» ва як суҳбати хосае бо ӯ хоҳем орост атрофи ҳунари ӯ. Ва дуруди моро бипазиред, хуш омадед ба барномаи «Фазо». Воқеан ҳам садоятон зебост, воқеан ҳам интихоби таронае, ки дар ин барнома кардед, як таронаи хеле ҷаззоб, як таронае, ки воқеан ҳам рӯҳи инсонро навозиш медиҳад. Офаринатон! Ва метавонед дуруди худро ба бинандаи мо бирасонед. Ташаккури зиёд. Аввалан саломи худро ба тамошобинони ин барномаи «Фазо» мерасонам ва ҳама вақт саломату тансиҳат бошам. Ташаккури зиёд. Шумо дар оилаи ҳунарманд ба воя расидаед. Бале. Дар як фазои ҳунарӣ, дар як фазое, ки онҷо ҳамеша садои мусиқӣ садо медод, дар он ҷо ҳамеша, масалан, созҳо дар деворҳо овезон буданд. Ман фикр мекунам, ҳамин гуна буд. Чӣ гуна ба шумо таъсир гузошт ҳамин фазо ва роҳи шуморо ба ин ҷода овард? Ман аз хурдсолиам меҳру завқи ман нисбат ба санъат хеле зиёд буд ва ҳамеша дар хурдсолиам орзу мекардам, ки овозхон шавам, ва ҳамин орзуу ҳавасҳо Маро ба ҳамин ҷода овард. Чӣ гуна фазои ҳунарӣ буд дар хонаи шумо? Оё онҷо базмҳо сурат мегирифт, он ҷо тамринҳо ҷараён дошт аҳли оилаи шумо? Оилаи мо ҳамаш санъаткор ҳастанд. Падарам овозхон аст, амакҳоям ҳам суруд мехонанд ва бештар бо он касон сурудхонӣ мекардем ва аввалин сурудҳое ки ман омӯхтам, аз ҳамон айёми хурдсолӣ аз падару амакҳои худ омӯхтам ва баъдан аз устодони санъати тоҷик асарҳои устодонро аз ёд мекардам, мехондам ва ҳамин тариқ ба ҳамин ҷода қадам. Хатмкардаи Консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов ҳастед дар шӯъбаи фалак. Бале. Хуб, унҷоро як сол пеш, ба фикрам, хатм кардед. Дар ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион чанд сол аст фаъолият доред? Тӯли 3 сол мешавад, ки дар ансамбли давлатии фалак кор карда истодам. Инҷо фазои кори чӣ гуна аст? Бо кӣ ҳамкорӣ доред? Аз киҳо, масалан, ҳунар меомӯзед, ҳунари худро бо кӣ сайқал медиҳед? Дар ансамбли фалаки беҳтарин ҳунармандон ва устодон, мутрибони беҳтарин кор ва фаъолият доранд. Мо имрӯзҳо аз устод Носир Сафаров, аз устод Шӯҳрат Сайнаков ва устод Давлатман Холов нозукиҳои санъатро омӯхтем ва аз мутрибони ансамбли давлатии фалаки беҳтарин мутрибон ҳастанд, нозукиҳои сурудхониро ба мо мефаҳмонанд. Оҳанг вақте ки мо тайёр мекунем, ҳамкорӣ мекунед? Бале, кӯмаки мутрибон ҳам ҳастанд ва дар ин муддат ман бисёр чизҳоро аз ҳамкорону устодони хеш омӯхтам. Офарин! Ва таронае ки ҳоло дар барнома, дар оғози барнома сароидед, ин оҳанги кӣ буд, матни кӣ буд? Ман чӣ гуна тамрин кардед? Беяд таронаи ҷолиб буд. Ғазал аз Муллоёр Иванҷӣ ҳаст. Ин оҳангро худам тайёр кардам. Офарин! Ва дар соли 2018 дар ҷашни фалак хондам ин оҳангро. Медонед, барои ман бештар ҳамин оҳанг кадом қисматаш писанд буд? Ҳамон қисмате ки бо табл менавохтанд, вақте ки доира, даф, садои хеле ҷаззоб мебаромад ва ҳамин бо дигар созҳои мусиқӣ омехта мешуд. Ин идеяи худи шумо буд, ҳамроҳ кардани ҳамин гуна, масалан, созҳои мусиқӣ? Бале, вай ин оҳангро сохтам ва албатта иҷа дастгирии ақидаҳои устодонам ҳастанд. Бо кӯмаки устодон ва ҳамин мутрибон ва ҳамин оҳангро пурра кардед. Пурра кардем. Офарин! Ва бовар надоштам, ки бо ин қадар ҷавонӣ, масалан, дар сатҳи ҳирфавият кор мекунед. Ин гуна як оҳангҳое ки воқеан ҳам ба инсонҳо таъсир мекунад, метавонад ки, масалан, ба дигарҳо идеал шавад, меофаред ва офаринатон. Боз чӣ гуна оҳангҳо доред дар самти эҷод? Умуман бо киҳо ҳамкории муштарак доред? Мо ки хатмкардаи Консерваторияи миллӣ ҳастам, дар муддати 5 сол аз устодони Консерваторияи миллӣ, аз устод Давлатман Холов, устод Файзалӣ Ҳасанов, устод Исмоил Назрӣ ва устод Каримов Саъдулло бисёр жанрҳо, дар жанри фалак бисёр оҳангҳои гуногунро мо аз он касон омӯхтем ва ҳоло бошад, албатта, заминаи ҳамон дарсҳо ҳаст. Дарсҳо ҳаст, ки мо ин гуна оҳангҳоро эҷод мекунем. Ва ҳамин ҷодаи сарояндагӣ, ҷодае ки шумо интихоб кардед, як ҷодае ҳаст, ки омӯзиши пайдарпайро мехоҳад. Яъне, хуб, агар ман 5 сол консерватория таҳсил кардам, дигар ман ҳама чиро медонам гуфтан, ва фикр мекунам, ин ғалат аст. Ва ман фикр мекунам, ки акнун шурӯъ шудааст омӯзишҳои шумо, акнун шурӯъ шудааст ҷустуҷӯи шумо дар ҳамин самт. Хуб, дар ҳамин барои сайқал додани ҳунари худ боз чӣ корҳо шумо мекунед? Албатта, ин аввалин қадамҳои мо ҳаст дар санъат. Мо дар пеш боз бисёр идеяҳоу оҳангҳои навро бояд эҷод кунам ва шеъру суруди матнҳои баландро интихоб карда оҳанг созам ва пешкаши бинандагон гардам. Офарин. Ва ҳоло боз чӣ дастовез доред барои бинандаи телевизиони Сафина? Ҳоло бошад ғазал аз Ҷалолиддини Балхӣ, оҳанги халқӣ аст, такмили банда, номи суруд овозаи ҷамол. Бифармоед, гӯшу ҳуш мешавем. ки дар сиришти ман мерақсӣ, дар ҷодаи сарнавишти ман мерақсӣ. Сад нашаи умри ҷовидонам додӣ, дар марзари обу кишти ман мерақсӣ. Эй бехабар аз шукӯҳи доғи дили мо, наздик биё даври чароғи дили мо. То талхи зиндагӣ гувора ёбӣ, як ҷуръа бинӯш аз аёғи дили мо. Бори дигар дуруд мегӯем ба онҳое, ки ба тозагӣ ба барномаи фазои телевизиони Сафина пайвастанд. Дӯстони азиз, ёдовар мешавем, ки дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд ҳунармандони ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва ба тозагӣ ба барномаи мо меҳмон ворид гардид яке аз шоирони муваффақ, узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Абдурауф Муродӣ ҳоло дар барномаи мо ҳузур доранд, ки ҳузурашонро хайрамақдам мегӯем. Хуш омадед ба барномаи фазо ва фазои барномаи моро дигар кардед. Ташаккур. Ашъори шумо фарогири мавзӯъҳои гуногун аст, вале ҳаҷв, зарофат дар ашъори шумо, дар офаридаҳои шумо мавқеи хосаро дорад ва бештари мардум, ҳаводорони шумо танҳо бо ҳамин ҳаҷву зарофаҳо шуморо мешиносанду эътироф мекунанду китобҳоятонро мехонанд. Биёед, атрофи ҷойгоҳи ҳаҷв дар ашъоратон қисса кунем каме. Ҳаҷв сухани писандида, сухани гуворо, сухани аслан сухани ҳадафгиру ҳадафрас аст. Вақте ки дар мавриди сухани, агар ба истилоҳ гӯем, сухани аслӣ, сухани муқаррарӣ корагар намешавад, рӯй меоранд ба ҳаҷв, чунки ҳаҷв бештар муассир, бештар ҳадафгир ва бештар ҳадафрас аст ва хуб пазируфта мешавад ва ҳадафҳои гуногун дорад ҳаҷв. Масалан, яке як дар мавриди ҳаҷв ба хотири гарм кардани суҳбат, ба хотири болида кардани табъи мардум гуфта мешавад. Дар мавриди дигар ҳаҷв дар бо ҳадафи бартараф кардани ин ё он камбудӣ, бо ҳадафи танқид кардани ин ё он норасоӣ, фош кардани камбудие, вазъи ногуворе ё як норасоии ҷиддие ё рафтори ношоистае мебошад. Бо ҳамин ҳадаф ҳаҷв дар адабиёти мо бисёр бисёр истифода шудааст, аз устод Рӯдакӣ то Туғрал ва аз устод Айнӣ то шоирони имрӯз ба ҳаҷв рӯ овардаанд. Ва дар ин росто мо ифтихормандем, ки яке аз пири ҳаҷвнигорони ҷаҳон намояндаи адабиёти тоҷик аст. Ман дар назар дорам Убайди Зокониро. Ман ҳоло гуфтанӣ будам. Убайди Зоконӣ ва бисёр ҳаҷви намакин аст, ҳаҷви намакин аст, ҳаҷви ҳадафгир аст, ҳаҷви навин аст, ҳаҷви ки бо тамоми малеҳияти сухан дар он гирд оварда шудааст ва ҳаҷве ки зуд ба дилҳо мерасад, зуд корагар мешавад ва зуд писанд мегардад ва зуд ин ё он муҳитро ба тағйир дода метавонад. Воқеан, масалан, агар як мушкилиро мо ба таври ҷиддӣ баён кунем, масалан, ягон мушкилӣ дар ҷомеа сар мезанад ва мо онро матраҳ кунем хеле ҷиддӣ, шояд ки бисёриҳо аз он хафа шаванд, шояд ки ба иззати нафси бисёриҳо бирасем, вале агар ҳамун мушкилиро мо дар пардаи ҳаҷв пешниҳод кунем, ман фикр мекунам, ки касе аз он, масалан, ранҷиш намеёбад. Як тиру ду нишон мешавад. бале бале Ҳам як лаҳзаи бисёр гуворо, як лаҳзаи хурсандиовар ба вуҷуд меояд, ҳам баъд ҳамун камбудӣ бартараф мешавад. Бале, воқеан. Асли сухан гуфта мешавад. Бинобар ин ҳаҷвнигорон, бигзор ба ман дахл надошта бошад, мартабаи воло доранд. Убайди Зоконӣ гуфтааст, ки ҳаҷвро хор мадоред ва ба ҳуззол, яъне ҳаҷвнигорон, ба ҳуззол бо чашми кам мангаред. Ва худаш ҳатто таъкид кардааст, ки гар кунӣ бо дигарон ҷабру ҷафо, бо Убайдуллоҳи Зоконӣ макун, ки вай ҳаҷви баланд дорад. Бале, ва биёед, аз ҳаҷви шумо чизе барои бинандаи мо пешниҳод кунед. Дар баъзе ҷомеаҳо ҳалол зиндагӣ кардан хоҳӣ, ҳаром мемурӣ. Ана бо монанди ҳамин нуктаҳо, масалан, нависанда деҳқонест, ки соли дароз кишт мекунад, мунаққид шахсест, ки комбайнест, ки ин киштро дар як соат даравида мепартояд. Ва ман як нуктаи кӯтоҳ гуфта будам, боиси ранҷиши баъзан ҳам хел мешавад, ки хел мешавад дар ҳаҷв, ки вай ҳаҷв, масалан, шахси муайянро дар назар надорад, ягон ҳодисаи муайян, аниқи, дақиқи, яъне ки воқеият дар назар надорад, бофтаи тахайюли нависанда аст, лекин баъзан ҳам хел мешавад, ки ҳамин ҳадафрас мешавад, шахсро меёбад. Ҳамун ё он шахс худашро дар ҳамун мебинад, дар ҳамун ҳаҷв дар шахсияти худашро дар меёбад. Ин ҳамин хел ҳодиса ҳам шудааст, ки масалан як мо ҳаҷвнигори бисёр хуб дорем, Ҳакималӣ Назаралӣ, як ҳаҷвия навистааст дар бораи мудири анбор, ва мудири анбор Ашрафи Ғанӣ ном дорад. Ва дар вилояти Хатлон як мудири анбор будааст, Ашрафи Ғанӣ ном доштааст. Онҳо ҳам тасодуфан намедонад, ва вай ҳам аз анбор камкам мекашондааст хонааш, ва ҳамон ба сари Ҳакималӣ мебиёяд, ки ту мара навистӣ, ту дар бораи ман хел фето навистӣ. Мегӯяд: «Ман туро намедонам, бародар, ман туро бори аввал дидистам». Дар ҳаҷв ҳам хел мешавад, ки ҳамин тасодуфан як нома менависед. Охир вақте ки ҳаҷвия менависед, номи ягон шахсро менависед, ҳамон шахс ҳамин тасодуфан вай созгор меояд бо воқеият. Ва ӯ ҳам мудири анбор будааст. Вай ҳам мудири анбор будааст. Онам ҳам хел гуфтам ку, чӣ хел ки одати камкам кашондан доштааст, ва дар ин ҳаҷвия ҳамин одати дуздии мудирони анбор танқид шуда будааст. Ҳам хел ҳадафҳо мешавад. Ман як нукта навишта будам, ки дугонаи занам ягонаи ман аст. Ин боиси ранҷиши занам шуд. Мисол, боиси дар вай чоп шуд, ҳафтаномаи Тоҷикистон. Бо онҳо ҳамин як расм карданд, ки бегоҳ дар хона ва фикрам бисёр як расми аҷоибе истифода бурдам. Бегоҳ мо чанд рӯз як нуктае, ки аз чор калима иборат аст, мо 4 моҳ ҷанҷол кардем. Анам хел оқибатҳо ҳаҷв дорад. Бинобар дар ҳаҷв бояд дониста сухан гуфт, бисёр бисёр ҳадафгир сухан гуфт, оқибаташам гоҳ-гоҳ андешидан дар кор. Ва ман фикр мекунам, ки бояд он нафароне, ки ҳаҷвро мехонанд ё ин ки масалан ашъори як нависандаву як шоирро мехонанд, ҳеҷ вақт аз он нависанда масалан гулугир нашаванд. Вай зиндагии худи нависанда нест, вай бардоштҳояш аз масалан ҷомеа аст, бардоштҳояш аз он диду шуниду мушоҳидаҳояш аст, ки масалан рӯи коғаз меорад. Ба ман фикр мекунам, ки масалан ин дарки нодуруст аст, ки ҳангоме ки масалан як ашъори як нависандаро мехонию аз ӯ хафа мешавӣ, ин дарки нодуруст аст. Бояд ки фаҳмид, ки ӯ моли масалан ҷомеа аст, ӯ барои ҷомеа навиштааст, ӯ дарди ҷомеаро навиштааст. Дуруст. Масалан, ман дар бораи носкашҳо, ҳамамо медонем, ки нос кашидан, сигор кашидан ин одатҳои хуб нест. Ало қадри имкон мо бояд аз ин хел одатҳои ҳарина бояд даст кашем. Масалан, ман дар бораи носкаш ҳамчун як қаламкаш, ҳамчун як ҳаҷвнигор як шеър гуфтам. Чанд нафар бародаро аз мо ранҷиданд, лекин баъдтар фаҳмиданд, ки воқеан ҳамин хел аст. Ман махсус шуморо дар назар надорам, ман умуман ҳамин одати бада танқид мекунам, барои ман хушоянд нест. Як шахси соҳибғурур бо ҳасрату бо эҳсос мегуфт бар халоиқ аз ифлосиҳои нос: «Нос накашед, рафиқон, аз он бошед барҳазар, манбаи дарду балост, шуморо кардам хабар. Нос дарду доғи миллат, носкаш бар ин палид нест, мӯи сарҳо аз ин гап сихи ҷайра бар ин хест». Ин дам гуфт ӯ: «Як лаҳза истед, эй халқи авом, носамро ки туф кардам, гапамро диҳам давом». Гуфторашон ба кирдорашон мувофиқат намекунанд. Ҳам одати бади инҷо, ҳам одати бад танқид шудааст, ҳам одате, ки баъзе гуфторашон ба гуфторашон мувофиқат намекунад. Як муаллим шогирдро гуфто: «Писар, макаш нос», дар лаби ӯ валекин дуд менамуд папирос. Воқеан, дар баробари ҳаҷв шумо масалан ашъоре доред, ки васфи ватан мекунад, ва манзумае дар бораи устод Садриддин Айнӣ, манзумаи дигари шумо дар бораи китоби тоҷикон Бобоҷон Ғафуров аст. Хуб, ба ғайр аз ин шумо ба мавзӯъҳои ҷиддӣ низ даст мезанед. Биёед, атрофи ин каме суҳбат кунем. Дуруст. Ман ҳамин мегӯянд, ки бо бузургон муқоиса кардан аз рӯи одоб несту барои мисол мегӯям, мегӯянд, ки Умари Хайём вай пеш аз ҳама мутафаккир, шоир, риёзидон буд, лекин дар лаҳзаҳои фароғат, танҳо дар лаҳзаи фароғаташ, ҳамчун як лаҳзаи дамгирӣ, вай рубоӣ менавишт. Рубоӣ менавишт ва худашро шоири ҳирфаӣ намедонист. Фақат дар лаҳзаҳои фориғ аз кори илмияш ба навиштани рубоӣ машғул мешуд. Бинед, ки маҳз рубоиёташ Умари Хайёмро ба ҷаҳониён муаррифӣ кард. Ман бисёр бисёр ифтихор кардам, вақте ки президенти Русия гуфт, ки ҳангоми сафарҳо ман аз ҷумла китоби рубоиёти Хайёмро бо худ мегирам. Ва бо ривояте, вақте ки мана баъди, намедонам, 100 сол зиёд аз ин Титаника аз қаъри об бардоштанд, дар он ҷо дар қатори дигар чизҳо китоби рубоиёти Хайёмро дарёфтанд. Дар тарҷумаи Фитҷералд. Фитҷералд, офарин. Ана ин қадар машҳур, ин қадар оламгир аст шеъри мо, шеъри мо аст. Ва ман аслан ба ҳаҷв машғул ҳастам ва гоҳ гоҳ бисёр ҳавас мекунам ба шоироне, ки шеърҳои мардумӣ менависанд, шеърҳои, ана гӯем, ғайри ҳаҷвӣ менависанд, ва як ҳавас мекунам. Лекин ҳамин ҷо ҳам, чӣ хеле ки устод Камол Насрулло гуфтанд, ҳамун хӯи ҳаҷвнигорӣ боло мегирад. Масалан, ман як дубайтӣ гуфтам дар ҳамун силсилаи Чакчаки борон, дубайтӣ ки хонохо дар он ҷо як унсури ҳаҷв пайдо шуд, як ҳаҷв ё лутфи малеҳ пайдо шуд. Он ҷо ҳам хел аст: дили ман бо ту пайванд аст, эй гул, хироҷи бӯсаат чанд аст, эй гул, ба банди кӣ фитодӣ, дар куҷоӣ, телефонат фақат банд аст, эй гул. Як лутф пайдо шуд хонохо. Ва як ҳаҷвияи дигар доред, ҳаққи қалам мешитонед аз касе. Дуруст, дуруст, дуруст. Вай ин хел буд, ки як рафиқа мо ҳамин боғ дошт. Боғ вай мунтазам хари ҳамсоя даромада тороҷ мекард, яъне шабохун мезад, гӯем, медаромад. Ҳамин ҳазор гап задааст, ин қадар танқид кардааст, ин қадар гуфтугӯ кардааст, ба сари вай соҳиби хар рафтааст, хара пеш кардааст, чиз кардааст. Хулоса, ки ҳеҷ натиҷа ҳосил нашудааст. Баъд соҳиби харам бепарво ба назди ман омад, гуфт, ки ҳамин дар бораи ҳамин мардак, як ҳамин харашу ҳамин мардак як ҳаҷв навис, ки шояд таъсир кунад. Баъд ман як ҳаҷвия навистам, ки боғи мардак охир чанд тороҷ мекунад, боғи себ, алаф, ҳам алафа мехӯрад, ҳам себҳои рехтаам мехӯрад. Ва як шеър навишта будам дар ҳаҷви ҳамун марди бепарвою хари шабохунзани ӯ, шаби хари дузди ӯ. Як шеър навистам, шеъри ҳаҷвӣ, ман дар хотир надорам, ин барвақттар буд. Баъд аз ин ҳамун шеър нависта дар деҳа, дар маркази деҳа чанд нусха овезон карда мондем. Ҳама хондан, хандидан, ҳама нисбат ба мардак як эътироз пайдо кардану хандахарӣ шуд. Ба ибораи мардумӣ гӯем, хандахарӣ шуд. Ва дигар хараша саришта кард, дигар хараш намеомадагӣ шуд. Баъд гуфт, ки ҳамин шеъри ҳаҷвии ту гирди боғи мо девор шуд. Ва як гуфт, ки ман акун пул надорам, бачаам, вақти ҳосил нест, лекин ман ба ту пул наметиҳам, як халта себ метиҳам. Ва воқеан ба ваъдааш вафо кард. Вақте ки вақти ҳосил расид, як халта себ ба ман гонорар дод. Яке аз гонорарҳои беҳтарини ман буд ва гонорари ширини ман буд, чунки себи ширин буд. Воқеан, ташаккури зиёд, хаста набошед воқеан. Саломат бошед. Бо суҳбати ширинатон, бо ҳаҷвияҳои ҷолибатон як каме таби моро болида гардонидед. Як байти машҳур аст, ки наққош аҷаб сафҳа мунаққаш кардӣ, эй вақти ту хуш, ки вақти мо хуш кардӣ. Ҳаҷвнигорон ҳам кӯшиш мекунанд, ки вақти мо хуш бошад, дар канори ин дунёи пур аз ташвиш як дами бедарди сар бубарем. Ташаккури зиёд. Ва боз ҳам фароғат мекунем, боз ҳам суруд аст инҷо, тарона аст. Яке аз ҳунармандони ҷавон, ҳунарманди ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳаким Дамдуров аст дар хидмати мо, ки бо таронаҳои дилнишини худ имрӯз барномаи моро рангин кард. Хуб, ҳоло чӣ дастовез доред боз барои бинандаи азизи мо? Ташаккури зиёд. Ҳоло ғазал аз Камоли Хуҷандӣ, оҳанги банда, бо номи Гуфтамаш. Хуб, бифармоед. Ези сад гулбар нозуктар танат, бар ту ларзонтар гул аз пироҳанат, бар ту ларзонтар. از کمال، عقل و دین میخواست چشمت از کمال. هر دو بردی چیز دیگر با منت، هر دو بردی چیز دیگر با منت. گفتمش روی تو جانا قمر است، گفت و لحظی قمر خوبتر است، گفت و لحظی قمر خوبتر است. گفتم ای زلفی تو آشفته چراست، گفتم ای زلفی تو آشفته چراست. گفت آشفته ای دوری قمر است، گفت آشفته ای دوری قمر است. گفتمش نوشی لبت چیز بگو، گفتمش نوشی لبت چیز بگو. گفت آلوده قند و شکر است، گفت آلوده قند و شکر است. گفتم از روی تو جانا قمر است. ҳар як ҳунарманд, ҳар як нафаре ки дар соҳаи санъат, дар соҳаи эҷод фаъолият мекунад, як даврае ҳаст ки ҷуръат пайдо мекунад, ҷуръат пайдо мекунад ва мегӯяд ки масалан ман асар менависам ва ё ин ки масалан ман оҳанг эҷод мекунам. Аз кадом вақт ҳамин ҷуръат дар шумо пайдо шуд? Ростӣ аз ҳамон айёми хурдсолиам кам-кам эҷод мекардам, вале оҳангҳои хеле сода буданд. Бо мурури замон вақте ба консерватория омадем, дар ин ҷо таҳсил кардам, аз асарҳои душвор бархурдор шудам ва чӣ гуна авҷу нимавҷ сохтани асарро фаҳмидам. Боз оҳангсозӣ ба ман осонтар гашт. Хуб, кадом вақтҳо бештар оҳанг эҷод мекунед? Масалан, шоиру нависандаҳо бештари вақт ҳангоми шаб эҷод мекунанд, бештари шоиру нависандаҳо, чун вақти оромиш аст. Хуб, ман намедонам, ҳунармандон кадом вақт ба ҳамин кор машғул мешаванд? Эҷод ҳар лаҳза кардан мумкин аст ва лекин бисёртар барои эҷод кардан ин ҳамон вақти танҳоӣ ҳаст ва ҳамон фикру ақидаи худро сарҷамъ карда, сарҷамъ карда баъд оҳанг месозем. Ва ман фикр мекунам, эҷодкорон ягона нафароне ҳастанд ки танҳоиро дӯст медоранд, аз танҳоӣ лаззат мебаранд ва маҳз ҳамин асарҳои зебо, асарҳое ки мондагор аст, дар гӯшаи танҳоӣ офарида мешавад. Шумо чӣ устод? Айнан ҳамин суолҳо, илҳоми эҷодӣ, вақти эҷод кадом вақтҳо аст? Ман фикр мекунам, адиб монанди як занбури асал, ки занбури асал рӯзона бисёр чарх мезанаду аз гул ба гул менишинаду шира ҷамъ мекунаду дигару дигар, баъд шаҳд ҳосил мекунад. Нависандаам Дар байни ҷомеа вақте мегардад, мушоҳида мекунад, мебинад неку баду, ҳодисаи воқеу бардоштҳои худро, баъд шабона, ончуне ки ишора кардед, нишаста менависад ё ҳастанд, ки рӯзона менависанд, лекин маъмулан ҳамин хел шудааст, ки бештар аҳли эҷод шабзиндадорӣ мекунанд, шаби дароз эҷод мекунанд ва навиштаҳои онҳо маҳсули мушоҳидаи онҳо, бардоштҳои онҳо аз рӯзгор аст, аз зиндагӣ аст. Аммо масалан ҳолатҳое мешавад, ки масалан як ҳолати ногувор аст, як ҳолате аст, ки ҳеҷ имкони навиштан нест, ҳеҷ имкони сабт кардан нест, аммо илҳом меояд, як идеяи хеле ҷолиб меояд. Хуб, буд ҳамин ҳолатҳое, ки шумо дар ҳамон ҳолатҳо гирифтор шудед ва ҳамон идеяро дар ҳамон вақт сабт накардед ва фаромӯш шуд? Ин хел бисёр мешавад, бисёр мешавад. Шоир нависандагон дафтари махсуси худа доранд, ки дар он қайдҳои бисёре ҳаст. Масалан, ман ба наздикӣ бо устод Абдулҳамид Самад, нависандаи халқии Тоҷикистон, суҳбат доштам. Гуфтанд, ки афсӯс хӯрданд, ки умр дар гузар аст, лекин он қайдҳо, навиштаҳое, ки ман дорам, ки дар заминаи онҳо бояд ҳикояҳо, қиссаҳо эҷод шаванд, хеле зиёданд. На ҳамаи онҳо ман бозгашт карда метавонам. Мушоҳидаҳо, як нуктаашонро менависанд, баъд ва ҳамин нукта замина мешавад барои пайдо шудан, такмил меёбад, густариш меёбад, васеъ мешавад, образҳо пайдо мешаванд, дигару дигару, як ҳикояро ё қиссаро ба вуҷуд меорад. Масалан, устод Сорбон ҳам, нависандаи халқии Тоҷикистон, нависандаи маъруфи мо, он қадар навиштаҳо, зикрҳо, қайдҳо дафтар дар дафтарҳоам зиёд мегӯянд, ки ман бовар дорам, ки боз як умри дигар барои онҳо навиштан лозим аст. Он қиссаю ҳикояю романҳои бисёри заминаша ман ишораҳоша гузаштагиам, лекин афсӯс, ки вақт дар гузар аст. Бинобар гуфтам, ман китоби мағзрезаҳоро навиштам, як китоби бузург аст, ки аксарияташ ҳамон ишораҳо, андешаҳо, як ҳикоятҳои хурд хурд, ки устод худашон гуфтанд, ки ҳамаи инҳо метавонанд, ҳамаи инҳо метавонад як қисса ё ҳикояи бисёр марғуб шавад, лекин афсӯс, ки на ҳамеша вақт даст. Ва воқеан ман фикр мекунам, барои як адиб, барои як эҷодкор як умр камӣ мекунад, то ҳама идеяву ҳама он чизе, ки дар зеҳни худ дорад, рӯи авроқ биёрад. Як қитъаи машҳури Саъдии Шерозӣ аст, бадоҳатан дар хотирам омад: «Марди накӯкори хиратпешаро умр ду бояд дар ин рӯзгор, то ба яке таҷриба андӯхтӣ, бар дигаре таҷриба бурдӣ ба кор». Воқеанам, воқеанам як мисраҳои хеле олӣ аст, ки дар хурди ҳамин лаҳзае, ки ҳоло мо суҳбат кардем, ва сарояндаҳо, он нафароне, ки оҳанг эҷод мекунанд, ҳамин гуна аст. Масалан, оҳанг дар ҳолатҳое пайдо мешавад, ки интизораш нестид, як гоҳ дар зеҳн пайдо мешавад. Ва ҳоло ки технология пешрафта аст, бештари ҳунармандон онро дар телефон сабт мекунанд, ҳангоме ки масалан ягон сафар доранд, ҷое мераванд ва оҳанг дар зеҳн пайдо. Илҳом вобаста аст. Мегӯянд, ки мурғи илҳом вақте ки дар кифт мешинад, баъд илҳом мебиёяд. Мегӯянд, ки мурғи илҳом ром бояд кард, ки ҳар гоҳ биёяд ба ту. Барои чӣ хел ром кардан дар кор мурғи илҳомро? Барои мурғи илҳомро ром кардан буд, пайваста бояд мутолиа кард, пайваста бояд ҷустуҷӯ кард, мушоҳида кард, дар ҷустуҷӯ буд. Он вақт анамин ҷустуҷӯи шумо, омӯзиши шумо, ин барои мурғи илҳом дон аст. Ташаккури зиёд, воқеан як суҳбати хубе доштем бо шумо. Ман бисёр мехостам, ки азбаски дар суҳбати ин қадар аҳли дил будам, ҳамчун як гулдаста, як ҳамчун, азбаски қаламкаш ҳастему эҷодкор ҳастем, ҳамчун гулдаста як қитъаи машҳурра барояшон пешниҳод кунам. Омадам бар даргаҳат, то ёри дамсозат шавам, рози дил гӯем бо ҳам, маҳрами розат шавам. Ҳар нафас мегирадам хумори хонишҳои ту, як суруди тоза хон, қурбони овозат шавам. Офарин, офарин! Ва воқеан ҳамун лаҳзае расид, ки бояд суруд хонанд, бояд як таронаи дилнишин пешниҳод шавад. Ҷое Бетховен гуфта буд, ки он ҷо сухан ба поён мерасад, мусиқӣ оғоз мешавад. Дӯстони арҷуманд, оҳиста оҳиста дар расидем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи «Фазо». Як суҳбате доштем бо аҳли дил, бо аҳли эҷод, ки воқеан ҳам суҳбати хотирмон буд. Ва ёдовар мешавем, ки дар меҳмонии барномаи «Фазо» ҳузур доштанд ҳунармандони ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарояндаи ҷавон аз ҳамин ансамбл. Дамдоров Ҳаким ва ҳамчунин узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, як нафар адиби муваффақ Абдурауф Муродӣ. Ва дӯстони азиз, бо шумо хайрхуш мекунем бо як таронаи дилнишин. Барномаи мо ба поён мерасад. به تو هوسی سیر به باغم نرود، به روی تو چراغم نشود، آن شب که بنفشه زار بود بستر ما، بوی خوش زلفت از دماغم نرود. هر جا شکفته گلها.